салом алейкум мардум ба ҳаматон. Чӣ хеле ки шумо медонед, мо термосҳои сифравои баҳри тамоми ҳамватанон пешкаш кардем ва дар бораи ин термосҳо аз пеш худам суҳбат кунам. Термосҳо дар ин ҷо ҳастанд, мо дар бораашон абзор мекунем, яъне ки ҳамашро мефаҳмонем. Термосҳои мо дорои анами хеле коробка ҳастанд ва ҳама намуди рангош ҳастанд барои духтарон, барои мардакҳо, барои мошинҳо, барои кӯдакони мактабрав. Биед термосро мо ҳозир мекушоем ва коробкааш дар ин ҷо меистад. Чӣ хеле ки мебинед, як бор мезанем, градусро нишон медиҳад. Бисёр термосҳое ҳастанд ки металлшон фарқ дорад. Ин металли дар ҳақиқат металлиш ғавс аст ва пешкашро мекушем. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинем, резини махсус дорад ва дар ин ҷо филтр дорад барои шама нагузаштанаш ва дарунаш ин хел аст. Барои мошинҳои худ ки биед дар мошини ман ин гуна ҳастад. ҳар рӯз ман чойи гарм дар боронӣ, дар барфӣ нӯшиҷон мекунем ва дӯстони азиз ногуфта намонад ки дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ аз 130 сомон сар мешавад. Ман танҳо инро то доставкаш 80 сомон дар дохили Душанбе барои шумо равон мекунам. рақамҳо 909 41 90 90. худро ҳамеша гарм ҳис кунед ва чой гарм истеъмол кунед. Ва ногуфта намонад ки бисёро савол метавонанд ки чанд соат мебарад гармиш. аз 8 соат то 10 соата гарантӣ дорад ва ин як сутка нест, ним литр ғунҷоишаш аст. раҳмати калон, заказкунем, моро итон мекунед.